Инак, дӯстони азизу арҷманд, дар яке аз манзараҳои базебтарини шаҳри Исфара, дар соҳили рӯди Шӯхоби Исфара, ки ном дорад Варзоб, агар хато накунам, ҳузур дорем бо ҳамроҳии якчанд дӯстони азизу арҷманд, ки имрӯз бо даъвати мо ба ин ҷо ҳозир гардиданд сари як пиёла чой. Ва имрӯз мо албатта шӯхӣ мекунем, латифаҳои исфарача мешавад, худо агар хоҳад. Ва боварӣ комил дорам, ки азизони дилу дида, вақте ки барои мо сарф мекунед шумояни азиз ва гигабайтҳое ки сарф мекунед, албатта барабас нахоҳанд рафт. Имрӯз бо ҳамроҳии мо сари як пиёла чой акои азизи мо Қудратулло Эшонов. Хуш омадиянд, хуш омадиянд, дӯсти азизи мо Соҳибҷон. Ба фикрам, хато накунам, ба ҷавонии худ нигоҳ накарда, имрӯз хеле хеле як хунёгари бисёр ҳам, чӣ гӯям, хунёгари дилҳо гаштааст. Хоб, Зафарҷон ако, навозандаи ғижак, имрӯз дар меҳмонии мо, ва Зокирҷон ако, дӯсти азизи мо, санъаткори варзидаи шаҳри Исфара ва нафаре ки доимо дар хизмати мардум ҳастанд. Хоб, дар паҳлӯи он кас Абдурашидҷон, устоди доиранавозон, дӯсти азизи мо, ки дар ҳар се нафар, ҳар чор нафар гӯем, дар машқ дар қасри фарҳанг буданд, намонда хоҳиш кардем, ки биёедтон, имрӯз як баъзи моро боз ҳам базебтар созедтон. Даъвати моро рад накарда, инҷо ҳозир шуданд. Акои Ҷамолиддин, дӯсти азизи мо, як нафаре ки устоди санъаткорон, устоди ҳаҷви Исфара гӯемам, хато намекунем. Акои азизи мо Абдумуталиб ҷон ако, ин нафар, чӣ гӯям, яке аз он нафароне ки дар маҳфили аскиягӯёни деҳаи овозадори Қалачаи Мазор мо шинос гардидаем. Ва бовар кунед, дар маҳфили инҳо, дар маҳфили аскиячиҳоро дар назар дорам. Ва ногуфта намонем, ки азизони дилдида, дар водии Фарғона аския хеле машҳуру маъмул буд ва ана ҳамин анъанаро маҳз ана ҳамин мардакҳо зинда дошта, имрӯз то ба ин рӯз оварданд. Саломат бошед. Ва акои азизи мо Азизхоҷа ако меҳмони мо ҳастанд. Хуб, Ҷамолиддин ака, ман имрӯз ман медонам, ки албатта, чӣ гӯям, ба таври ҷиддӣ гап зан намешавад, имрӯз ҳаҷвикатӣ фақат гап мезанем. Ҳамин охирин вақтҳо нигоҳ кунам, шумо гулгул шукуфсосид, ако. Ҳамин сирраш куҷо бошад? Тинҷими? Ман нигоҳ мекунам, амма нигоҳ шуда рафтед шумо. Тинҷими, ако? Ако, ҳамин тинҷию чизе гам, шумо ба ман ҳама хе гаштиам де. Саломат бошед. Ёшо киди мӯл мегардам, ё ҳамун ба ме, намедонам, ҳамун ба мун ёш бо ин гаштиам де. Саломат бошед, саломат бошед. Ман бо дига хел шунидам де. Ман шунавам, шумо ҳамин ёни қасри фарҳанг ба якта нуқтаи фурӯши пива будааст, ҳамунҷо ба одат карда шунидам. Ман як рӯз, як рӯз ҳамунҷо ба рафтагӣ шумоё ҳамин якта бокал пива гирифта нӯшида, шунид, ки дохилаш ба якта паша дара. Пешхизмата чиғзада: «О, ко, инҷо биё, зейн инҷа ба ин бокали ман ба якта паша», гӯед. Ва пешхизматам ҳамту нигоҳ кара: «Акоҷон, ако, ҳамин пашачи майда чӣ қадар мехӯрад ки, ако?» Ино боғаш кардиянд. Ваям ҷиддитар карда гуфтааст, ки ҳамин 3 сӯми туба шутурғалтад ми? Шумо ҳардутон як қизи гапҳои як қизиқа задтон ку. Ҳола як бачача гапаша задтон. Як бачача як коғази сиёба дута нуқти сурхам ту мондааст. Муаллим нигоҳ карда истода: «Ин чизе?» Гуфт: «Муаллим, шумо бинед, чи ин чизе, коғази сиёба сурх карда дута нуқта, ин чизе?» Гуфт: «Шумо муаллим намедоред?» Мегӯяд: «Намедонам». Гуфт: «Торикунда дута негр сигарет кашид». Лекин ака Ҷамолиддин, ака Абуталибам қиин ҳозир. Чуба гӯед, иноям ҳозир ман шунавам, агар раиси маҳалла шудиям, як рӯз як ҷо ба одамо пӯроб напартод гуфта, гӯед, мардикора айн пеши Гулистон бурда, боб кара, тоза кара, хушрӯ карияну ҳамунҷо ба эълон навистиян, ки ҳамунҷо пӯроб партод, штраф 500 сӯм гуфта. Баъди як ҳафта як кас гузашта истад, беран, ҳамун 500 ята нола тоза каросиян ино. «Ако, тинҷими, чӯ ята нола тоза каросиян?» Гӯяд: «Ҳеч ки пӯроб напафсоз», гуфтия. Ҳамин ако Зокирҷон, мешуним, мешуниму пештар Қаличи Мазоров вақти маҳфили аския шавад, агар соли, худораҳматӣ, рӯяшон шод бод, устоди аския Тоҷибой Полвон истода: «Зокирҷон!» Сони акомам дарав: «Лаббай». Ҳа ягон қошуқ шавад гуфта мемондам де. Амма дили ман ки як кӯтоҳ ягон шӯхаша хонид боз они давом тим баъзума. Ташаккури зиёд, акоҷони азиз. Ман бояд бигӯям ки ҳамин барномаи моро дар қаламрави на танҳо Тоҷикистону дар қаламрави собиқ Иттиҳоди Шӯравӣ, балки дар тамоми дунё тоҷикон тамошо мекунанд ва ба ҳамаи зодагони шаҳри Исфарамарз ки дар Федератсияи Русия ҳастанд, дар Хориҷи давлат ҳастанд, давлатҳо ҳастанд, мо саломи гарму оташини Исфарагиро мерасонем ва гуфтанӣ ҳастам, ки мо худи ҳозир дар соҳили дарё ва исфарагиҳо мана дуруст медонанд, ҳамун лагери Гагарима 50 метр нарафта, дасти рост ба ҳамту соҳилба мефуроед. Ҳаминҷа ба соҳили дарё ба Варзоб гуфтагӣ Акоғаниҷон як бисёр ҷои базеб кушодагӣ. Худо хоҳад, омада монитон, агар ҳатман омада як пиёла чои ҳаминҷаро нӯши ҷон кунитон. Акои азизам, ҳозир дар бораи падару писар хондан, аз ҳамон фарзандои ноқобил Худо нигоҳ дорад. Дута бачача синфи якум партанишда то вақти муаллим омадана суҳбат кардааст. Якташ гуфтааст, ки дадои ман умуман намитарсана ягон чи гуфтааст. Дуюмаш ҳам нигоҳ карда, дадои манам намитарсану кам кам неки метарсам гуфтааст. Чхел гӯяд, ҳавин бувам хонаи очама бураван, агар намедонам чи ба тарсашон нами хонаи ҳамсоя роҳатҳои хола рафта хом мерам гуфтааст. Ҳаку ҳаёт я ҳаёт. Лаббай. Ҳамин сол ана ҳамин коронавирус омаду, бачаҳо ба аз ҳамин 24 апрел таътил, 27 апрел таътил шуд. Таътил шуд. Хушбахтона мана сал вазъият беҳтар шуду, мана аз 17 август таҳсил сар кардем. Бачаҳо баъд аз таътил омадан, ман як шогирда пурсидам. Писарам, ҳа, хонандаҳо ба муроҷиат карда пурсидам: бачаҳо, ҳамин шумо дар вақти таътил мактаба хоб дидитон? Мегӯм, як хонандаи сусхон давида аз ҷош хест: ман хоб дидам. Кани, ту чӣ хоб дидӣ? Гӯм, агар вай мегӯяд, ки ман хоб менам мактаб кӯчидам. Дуюм хонанда даст бардошт. Дуюм хонанда даст бардошт оҳиста: ҳа, шумо чӣ хоб дидид, писарам? Гӯм, агар вай гуфт, ки ман хоб менам ошхонаи мактаб ҳасиби бепул додам. Ҳамин коронавирус гуфтиду, пайдоишаш хитоӣ диена, ҳа, хитоӣ. Ман ҳамин вайкара вайкара тӯпима кишта сарама хорида гуфтам, ки ярӯз ҳама чизи китайский як 4 рӯз кор мекунаду ин паданалат сияма гум намешавад. Мехе съемчика, чоли кампири хонаш бом диям. Хоб. Одамои чоли кампири адавлат зӯр, ҷон нашигибда. Омда бобо инҷа бишинонда, кампирашини ёршома шинонда. Бобо, холам кати чанд сол зиндагон кардед? Худо ба шукр, анча сол боз, як 64 сол боед. Оҳо, ягон бор тӯпаланг шуд мегӯяд, не, ҷанҷол шудми, не, фарзандошон тага чорта гуфтааст. Рост, якта ҷонда ҳардутон қӯша қарамиш кера, якта болишма каллатона монда. Чоли кампир 64 сол зиндагон кард, то мегӯяд, албатта, то чолиға қабл кампир нигоҳ кара: ва чол, дурӯғ гап назанед. Чуба дурӯғ? Гӯш кунед, писарам, гуфтааст. Мо 64 сол боз 32 сол болишма мондаги калламоя. Чӣ 32 сол? 64 сол ку гӯяд, бувотон қаробул будам гуфтааст. Абдумухир, шумо ҳозир пайдоиши коронавируса Хитой гуфтиду, ман як чиз назарам ба афтид, мебахшид. Гӯям ку, мабодо хиҷолат намекашед. Не, гуфтан гиред. Ҳамин шумоям чишматона танг кардосед, мабодо ку пайдоиши шумо аз Хитой. Шумо ин гапа ман ба зиндага Қудратулло инҷа ба қимчи каросияд. Чӣ ба ман нагуфта, ту як гуфта? Ҳамин вақтҳои охир ако нигоҳ кунам, агар кӯчаҳо ба сал ронандаҳо бетартибона ҳай каросиян, мошинашонро ронсодиянда. Барои ҳамин сабаби бисёр шудани садама мешад ин чиз. Худо нахоҳад, ҳамин ахонашон сиҳат саломат буромдан, илоҳим сиҳат саломат биён. Як ҷо ба як воқеа дидам, гӯед. Чоркӯчагӣ ба як мерси, ҳамин напа нави мерседеси қимата гӯед, ҳамто омада истад, пушташ ба Запорож гӯед, омада гӯм бифуровар ку. А мерседес ҳам як одам фуромад, гӯед, дастош соатҳои тилло, рост пеши Запорожанги шофир бомда салом алейкум гуфт. Ва одам ҳамто ку истодааст, баъди садама ва алейкум гӯед, дасту почкатон дуруст меко гуфт. Ҳайрон ман, гӯед. Дигар одам он бошад, як шапоти мефурорад. Пушти мошини қимати ман бизади гуфта. Ва одам ин хел негӯед. Дасту почкатон дуруст мегуфт. Ҳа, гуфт худо ба шукр. Калла дуруст мегуфт. Ҳа, калла дуруст. Худо ба шукр. Ман худам мақдум мекурсиям ки ҳақиқатан одамигириш будааст ин одама. Рафта саломатӣ ва пурсофташ нам гӯед. Як вақт ҳама ҷотон дуруст бошад, секин Фройд рафта хонатона биним будааст. Шумо хонаи фурӯхта пулшад ки дусост. Ҳамин хелаш ҳам будааст ако. Интим бошад, эҳтиёҷ шудан дакор. А пушти мошинаҳои қимат ба задан дакор набаст. Ҳамин ако Ҷамолиддин чолу кампира гап задану? Ҳамин як чолу кампир ако Ҷамолиддинна гуфтагӣ будан назарам манба. Ҳамон чол сал алоби дилашон ҳолиам мурдагини кампир лави қандад ба ҳамона якта шунавим ако. Илтимос. Ҳамон чоли кампир ҳамон чол кампири ба нигоҳ кара кампираша нағз медидиянде. Ишқ будасти? Ишқ буда. Ҳамон бо ҳамин хел савол шуда ки чол бобо очам кати чанд сол зиндагона каред гӯяд агар ҳа гуфтам ку 64 сол. Ин хел тӯпалак шудагиш намегӯяд не гуфтам ку гӯяд агар ин чӣ хел тӯпалак не чӣ хел зиндагона кардаги шумо гӯяд агар аку писарам хуб гӯед ҳамин 32 сол болохонандаи 32 сол падваланда зиндагона кардаги ман. Сони кампира нағз меридimi гӯяд кампира ман нағз мерамда гуфта аку эне рубобошанам ябортид энде гириб дияни сони кампир лаби қандат ба мурам дилакои тангат ба мурам кампир лаби қандат ба мурам дилакои тангат ба мурам чашми сиёҳи пурхуморам вой дода қаддакои ростат ба мурам рафтан гирам ёнат ба сер мекунам ҷонат ба рафтан гирам ёнат ба сер мекунам ҷонат ба. Бозор рафта усма харам чашмак отма сурма харам гӯшак отма ҳалқа харам вой дода тамошо ба Хуҷанд барам рафтан гирам ёнат ба сер мекунам ҷонат ба рафтан гирам ёнат ба сер мекунам ҷонат ба. Қан занед, қан занед, қан занед. Ҳамин хел чоли шумо гуфтагӣ бар ин занаша дӯст медоштагӣ чолоям ҳастиянд аку. Якташ ҳамин хел дӯст медоштагӣ занаш шудааст ки ман гуфтааст эҳсос ки шавҳараш нағз дидааст ман права гирифтам гуфтааст. Шаҳодатномаи ронандагӣ юх мошин харида метид ман ба. Мардакам якин рафта ҳамин таги кӯрпаи пӯрпаи бинад пулаш фақат тикоба мерасаду халос. Ҳамон мошинчи майдай ку. Якта сурхрангаша гирифта овардам, занак мана калитша додааст. Занакам аз худ бехуд савор шуда кӯча ба бурод ки ҳолаги вай дулам камазои калон вая надида мемонад ку вай мошина вай майда ку вай. Назараш нагита ҳамин ёнаш ки тез гузарад ва қариб чапа мешуда шудааст. Назараш намегирад, светофорбам ват ват кара гузашта мерад. Занак хонаш мона намешад дадаш. Ин чизе гап ин. Ягон кас назараш мана намегирад мошина. Ин чи хел ман ин хел мошин ки намебурам. Ту занак як камтар ест, ман ина хушрӯ кара метиям гуфта. Ҳолаги дутта чӯби калона гирифта пеши мошин ба зада гӯед прожекторҳои қош караст ҳамаш ба. Болош ба дуюм этаж кара бо чӯба зада бо прожектор қош кара. Аку шаб ба буро гуфта созӣ тамошо кун рая гуфтааст. Ҳамин занакам ҳои прожекторҳои дагрон бурумдаги будаги мошин чет бесозос гӯед. Комбайн омсос мегуфта не чет бесозос. Ҳамин буро афсос буро афсос як вақт аввай тараф як тами камази фура гӯед. Шофер инҷа ба хорафташу шогирда шайкиромсоз рай дур андомсоз ва монда шудаги хорафта шогирд омсоз нигоҳ кунад свето пур омсоз да. Устоз, устоз гӯяд, ҳа гӯяд, мотоциклист омсоз гуфтааст. Ва я маъболо омтун ё кара ҳамин лаънатиё гапа нагирифт нагирифт чет ба ҳай намегӯяд ё мо байнаш ба ҳай гуфт я. Аммо шумо гуфтаги занака шӯшанда мошина гирифтасед. Занашам зӯр кард, хуштомонашам пишма зӯр кард. Бурафтоз асон кати. Мардаки хушбахт дева? Ҳа, мардаки хушбахт. Бурафта иста якҷо нав аспал карда будааст. Ҳамҷора гаё пайдо шуда будааст. Ки ҳамо аспала якум зер кунад 4000 сомон Подарка, подарка, подарка метиҳад. Он ҳеч ки зер кардагиш не. Кия мошинаш якум зер кунад. Ҳамоҳо рафта ғай зер мекунад, рафта ҳамду зер кунад, ки гаи давида бинамад, чур кунад. Ага олаги шофир таста оббо. Шофиранда праваш набудаст гӯед. Оббо гаи қапиду гӯед, ага гаи омда, о, ака шофир, табрик. Мани 4000 шумо ма пул. Мана гуфт ки зер кардагишам мехел якум шумо зер кардед. Раҳмат ака гаи. Правам набуд, ина хош кард, права мегирам де. Эй, ҳоли праватам нестме. Ҷанҷон кара истадага, дани мошинанги занаш нигоҳ кара, ҳоп богда рафта. Акои гаи илтимос. Ҳамин арақхӯрдиги одам кити ванфиша накунед. Е ҳоли арақхӯрдиги шумо. Бина ҳоли хуштомонаш гирифта бирафтоз. Э, дору э, як гаи ола дастшанги чешуна ғурронанага почки бира хуштомон рафта реза хуштомон ғалтидааст. Ғалтида вай вай ман мурам. О, оча хезид гӯяд. Ман домодам ба гуфтам, ман дуздаги мошина кати дур ба рафта намедонам. Ҳолаги вай мӯйсафеду кампир сари дастурхон мешта як чи хӯрда шинанд. Кампир як чизе гирифта хӯрда шинанд, овози хӯрдан бурумдааст, чап чап бурумдааст. Як шапоти кампиро фуровариянд. Чува? Гуфт, шап шап накара хӯр гуфтиянд. Ако хӯрдаштиян, ягон хел овоз не, ҳама ором. Баъди як се дақиқа бо чап гияти дига фуровариянд. О чува ман чап чап кардагим неку, гуфт, ёдама биёд феълан мебиёд гуфтиянд. Хай нишастумо бениҳоят олиҷаноб ҳозир нишастим назу. Нигоҳ кунам ҷаноб Ҷамолиддин ако чой намешиносанд, тинҷи бошадми? Як ёну белтуна пурсид чи? Мегӯянд ки ҳа. Ман чой бисёр нӯшам, бо кӯпча тар нашавад. Одами сквансол де. Фаҳмидам мумкин, фаҳмидам мумкин. Бо якташ мегӯяд ки веё ҷудо одами пунктуалнию памперсшуна кара мегардад. Ҳамин як нафараш ҳамин маълум сира накушоди, гӯям, сири худтуна кушоди. Як нафар хонаи ёраш бирафтааст. Ҳамтуми? Ҳа. Шишта чахчах кара, суҳбатон аст, нӯшоки ҳама чиз суҳбат кара шинад, дар тахтақ мешавад. Глазока рафта занаш да вай мамурам дадош омаданд, адо шумо гуфтааст. Ин мардакам ҳамтур рафта оинаи қапат ки 17 ошёна. Метарсад, тарс зӯр ку, худоша ғурондааст. Э худо, э худо, э худоҷон, э худоҷон, я бало кун ки ман зинда монам, э худо гуфта гӯед, а гуфта ғалтад. Он поинанда гӯед, як ка будааст, ка. Боли ҳамон мулоима ба фуромдааст. Ҳа, ҳечи нашуда, ҳечи нашуда, ка афшонда худаша. Одама калаш ба як фикрҳои хом мебиёд, девақташ. Ҷониша халос кара, зӯр кара. Аҷоиб. Акнун рости гап дар бораи оши Исфара. Мо Истаравшан рафтем ва ҳо як оши бениҳоят кори калон пухтам. Ана ман гуфтам ки ватани ҳамин оши палав шумо медонитон ми куҷо? Ҳа куҷо? Исфара гуфтам. Барои чӣ? Барои он ки равғани зағир. Хай тамошобинони азизу арҷманд, мо ҳоли ҷувозхона дар бораи чӣ тавр тайёр кардани равғани зағир намоиш додем, тамошо кардан ва гуфтанӣ ҳастам ки мардуми шаҳри Исфара ҳамон оши равғани зағир ва бо биринҷи девзира аз ҳама беҳтарин чӣ соҳили идараи Исфара рӯйдагӣ. Бале, бале, ҳамон танги сурх ана ва дар бораи ҳамин ош як суҳбат кунем гуфтам. Ҳамин гапа ман ҳамин бовар шудам. Ҳамин Ҷамолиддинакоям рости гап пештар тӯйба бисёр мерафтан ино, ҳозирам аку тӯйба мерану, ҳозир намедонам аку чува инқадар мо во намехӯрем, мумкин тӯйба як бо ҳам намебим. Пештар ҳам ҳофизӣ кара, баъди ҳофизӣ мобайнаш бір рафта Абдурашид муфтиян ки доира навохтист, ман оша дам кара биём муфтиян. Ино ҳамин корро мерафтиян ино. Ҳамин гап рост бошад мегуфта? Аку ош гуфтиду, як ошба як чизе ҳайда. Айта гап задиямми? Майли. Ҳамин фарз кунедон ки ҳаминҷа гарм 45 градус. Ана бихел боғ бошаду, ана бихел карто бошаду, ko'rpacha бошаду, пешетома болиша мондагӣ бошад. Комфорт демем. Комфорт. Пештома бихел хонтахта бошаду. Сана унти нигоҳ кунед, ҳамин кавко бедонаҳо варақ варақ кара истад. To'g'ri un tarafashani benidagi un tarafida sunnoychoy kanovchi ishdagi будааст. Тарафи роста бинедага ашулачиҳои Тоҷикистон, ин тарафиша бинедага Ӯзбекистон. Я вақте ҳам ту шунид ки обазадагӣ. Я вақте ин ашулачиҳои Тоҷикистон мисол Зокирҷон бурону шаҳр хонад. Ҳамин хел. Бой боборо духтарош ба садқа шавамо. Ҳам давлати давлатош ба сохиб шавамо хона. Ин тараф устоз Шерали Ҷӯраев бурун, Ӯзбекистон халқ артисташ, Тоҷикистон, Ӯзбекистон бурун ки ҳамту нигоҳ Onaginam, onaginam, dorul omon kunlar keldi, shafaqlaring ol bu kunlarga yetganlar bor, yetmaganlar bor. Ya vaqti avunchi sunnoychi, kannoychi sal kunadi. Sunnoychi shaklini. Хон тахтаба як оши шумо гуфтаги рӯғани зиғир ба оши ҳамин оварда монад. Гуринҷои дивизияра Исфаракати рӯғани зиғири Исфаракати анамин банам боин ёнаш ба анамиқа лахтакар думбаи чиндаги бошаду анами хел ҳамту нигоҳ куниду ҳамту нигоҳ куна қана гирид бисмиллоҳ гуфта шиндага он тарафи хонтахтанда як ҳамин саф сафед барфми эсид саф сафед нигоҳ каришти он тарафи хонада як дасташ инҷанда як дасташ бардоштагӣ ҳамин саф сафед чиндимай ҳамин фигураш ман томдаги манам томдаги фигураш манам томдаги манам паварор шуда шуда манам шуда фигураш манам замин бомби мен айта choylaganda choy бошад. Oshi palav, oshi palav, oshi palav. Do'st doshtai piru javon oshi palav. Oshi palav, oshi palav, oshi palav. Do'st doshtai piru javon oshi palav. Choyxonaho dar Isfara soli daroz. Purnur buvat bo odamon oshi palav. Choyxonaho dar Isfara soli daroz. Purnur buvat bo odamon oshi palav. Ham quvvayu aqlu xirad daryoftan. Az in taom hatto shohon oshi palav. Ham quvvayu aqlu xirad daryoftan. Az in taom hatto shohon oshi palav. Oshi palav, oshi palav, oshi palav. Do'st doshtai piru javon oshi palav. Oshi palav, oshi palav, oshi palav. Do'st doshtai piru javon oshi palav. Абдумуқим, Лаббай. ҳамин рӯзи гузашта рӯзи якшанбе буд. Аку як ба ҳузур хоб карда як дама ба хурҷа мегирам гӯм кендойтон бедор кард. Хезед. Имрӯз рӯзи якшанбе, ҳа якшанбе аку мон охир як ман бемалол дама гирам. Не бозор рафтанд аку. Мана имрӯз рӯзи якшанбе маҳсулоти оша харид карда омданд аку. Гуфта дастам ба як коғазчае дод. Коғазча ба навиштааст якум марги муш, дуюм биринҷ, равғани зағир, намак, зира ва ғайра макарон бо дигар чизҳо. Хондам, ҳуш аз сарам парид. Моҳонаи гирифтагӣ ҳаме вая харидам ба наравид намешад. Рафтам аку бозор ба. Бозор ба рафтаму аку Азизхоҷа. Ҳамин марги муша харидам аку Абдумуқим. Марги муша харидаму рост хона бомдам. Занакам ҳайрон шуд. Е мардак даравомдӣ. Е ман гуфтам мана чизҳои гуфтагӣ овардам. Кани? Марги муша дасташро додам. Гуфт, фақат марги муш, гуфту боқимондааш кане? Ман гуфтам, занакҷон, баъд аз он ки марги муша мехӯрӣ, ҳоҷат ба хӯрдани дигар чизо намемонад.